Сирри тоҷирони муваффақи дунё ин аст, ки дар ручка, футболка, кепка рамзи худашонро насб мекунанд ва тӯҳфа медиҳанд ва ин аст, ки дар кулли дунё онҳоро мешиносанд. Мо пешниҳод мекунем барои шумо дар тамоми намуди ручкаҳо рамзи худатонро насб кардан ва мо на як ручка, балки рамз дар ҷомҳои шишагӣ, дар кружкаҳои сафоливу оҳанӣ, дар блокнотҳо рамзатонро бо сифати олӣ чоп мекунем, дар кепкаву футболка ва дар садҳо намуди дигар рамз, ном ва аксатонро чоп мекунем. Ба мо пешравии шумо муҳим аст.